дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. иттиҳодияи аврупо ба тоҷикистон 30 миллион евро ҷудо мекунад. дар душанбе аз 1 август ҳама сохторҳо ба пардохти ғайринақдӣ мегузаранд. вилоятҳои суғди тоҷикистон ва Свердловски Русия ҳамкориро таҳким мебахшанд. дар Бӯстон чароғҳои равшандиҳанда ба воситаи офтоб гелиоколлекторҳо истеҳсол карда мешаванд. имрӯз дар баъзе ноҳияҳои тоҷикистон ҳаво то 45 дараҷа гарм мешавад. иттиҳодияи аврупо дар доираи лоиҳаи таҳсилот ва тайёрии техникӣ касбӣ ва барномаи дастгирии буҷети соҳаи шуғл ба тоҷикистон 30 миллион евро ҷудо мекунад. дар ин бора вазорати молияи тоҷикистон иттилоъ медиҳад. ба иттилои манбаъ, маросими ба имзорасонии созишномаи молиявӣ байни тоҷикистон ва иттиҳодияи аврупо баргузор гардид. созишномаи мазкурро Файзиддин Қаҳҳорзода, вазири молияи тоҷикистон ва Раймундас Кароблис, роҳбари намояндагии сафири иттиҳодияи аврупо дар тоҷикистон ба имзо расонинданд. гуфта мешавад, маблағе ки тибқи он созишнома пешниҳод мегардад 30 миллион евроро ташкил медиҳад. ҳадафи асосии барнома амалӣ намудани ислоҳот дар низоми идоракунии молияи давлатӣ, таъмини шаффофияти буҷетӣ ва буҷеткунонии барномавӣ, дастгирии низоми таҳсилоти техникӣ, касбӣ, бозори меҳнат, шуғули аҳолӣ ва муҳоҷиратро дар бар мегирад. аз 1 августи соли равон сохторҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати гузаштан ба пардохти ғайринақдӣ дар фаъолияти кори худ аз барномаи пардохти ҳушманд яъне Smart Pay истифода мебаранд. гуфта мешавад, бо мақсади таъмини пардохти ҳамаи андозҳои боҷҳои давлатӣ, ҷаримаҳо барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ ва дигар намудҳои хизматрасонии давлатӣ ҷиҳати амалишавии марҳилаи якуми барномаи пардохти ҳушманд яъне пардохти ғайринақдӣ яъне Smart Pay ба роҳ монда мешавад. ёдорас мешавем ки дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббароваркунии ғайринақдӣ аз 1 августи соли 2023 боҷҳои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, қабули маблағҳо аз ҷониби вазороту идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ тариқи ғайринақдӣ амалӣ карда мешаванд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар доираи сафари корӣ ба Федератсияи Русия бо губернатори вилояти Свердловск мулоқот намуд. дар вохири ҷонибҳо масъалаи таҳкими муносибатҳои минтақавӣ байни вилояти суғд ва вилояти Свердловскро баррасӣ намуданд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. раиси вилояти суғд аснои суҳбат таъкид кард ки бо иқдоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Тоҷикистон саноати кунонӣ бо суръат ҳадафи стратегӣ эълон гардида, дар доираи он ба рушди соҳаи саноат таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. тазаккур дода шуд ки дар вилояти суғд саноати кӯҳӣ металлургӣ ва сабук рушд ёфта, корхонаҳои азими саноатӣ фаъолият доранд. имкониятҳо барои коркард ва истеҳсоли маъдан, пахта, меваю сабзавот, доруворӣ, техникаи маишӣ фаровон буда, соҳибкорони тоҷик омода ҳастанд ки бо сармоягузорони рус ҳамкориро густариш бахшанд. губернатори вилояти Свердловск робитаҳои иқтисодиро аз самтҳои афзалиятноки ҳамкории дуҷониба арзёбӣ карда, омодагии худро барои рушди ҳамкорӣ дар бахшҳои саноату кишоварзӣ, маорифу тандурустӣ, омода намудани омӯзгорон барои мактабҳои рӯззабон изҳор намуд. дар шаҳри Бӯстони вилояти суғд бо мақсади сарфаи энергияи барқӣ ва истифодаи сарчашмаҳои энергияи алтернативӣ, истеҳсоли чароғҳои равшандиҳандаи офтобӣ гелиоколлекторҳо барои чароғонкунии кӯчаҳои шаҳр ва маҳаллаҳо дар нақша аст. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. ба иттилои манбаъ, дар баробари сохтмони генераторҳои шамолӣ, истгоҳи офтобӣ ки бо нури офтоб равшан карда мешавад, минбаъд коркарди партовҳо низ анҷом дода мешавад. имрӯз дар ҷумҳурӣ ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ шуда, гармии он рӯзона дар баъзе ноҳияҳо то 43-45 дараҷа мешавад. шиддатёбии вазиши шамол аз самти ҷанубу ғарб бо суръати 10-15 метр дар як сониyaро ташкил медиҳад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо иснод ба агентии обу ҳавошиносии кишвар. дар вилояти Мухтори Кӯсони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш дар назар аст. ҳаво дар ғарби вилоят шабона 13-18 дараҷа, рӯзона 31-36 дараҷа гарм ва дар шарқи вилоят ҳаво 2-7 дараҷа, рӯзона 17
22 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти хатлон ҳавои камабри бебориш дар назар буда, шамол аз самти ҷанубу ғарб бо суръати 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 20-25 дараҷа, рӯзона 41-46 дараҷа гарм. дар домана кӯҳҳо шабона 19-24 дараҷа, рӯзона 33-38 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. шамол аз самти ҷанубу ғарб бо суръати 4-9 метр дар баъзе ноҳияҳо бо шиддатнокӣ то 10-15 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 20-25, рӯзона 38-43 дараҷа гарм дар назар аст. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 13-18 дараҷа, рӯзона 32-37 дараҷа гарм мешавад. дар душанбе ҳавои камабри бебориш буда, шамол аз самти ҷанубу ғарб бо суръати 0-5, дар баъзе ҳолатҳо бо шиддатноки 5-10 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона 23-25 дараҷа, рӯзона 40-42 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти суғд ҳаво камабри бебориш буда, шамол аз самти ҷанубу ғарб бо суръати 4-9 метр дар баъзе ноҳияҳо бо шиддатноки то 10-15 метр дар як сония мевазад. ҳаво дар водиҳо шабона 20-25 дараҷа, рӯзона 38-43 дараҷа гарм ва дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 8-13 дараҷа ва рӯзона 29-34 дараҷа гарм мешавад. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтобӣ пешгӯӣ гардида, ҳарорати ҳаво аз 31 то 39 дараҷа гармӣ пешгӯӣ мешавад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.